салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамаga иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако навори имрӯзас анами намуд барашкаҳои гилдори аҷоибот фасони нусхаи комбахто 1000 сомона. нархушона духтаро арзон кадем 170 сомонӣ. нархи донаша обтон гирен. бо ин хелия чача арзон мекунем. доставка ҳам ба шаҳри Россия дорем, ҳам дохили Тоҷикистонда. районодам низ дорем духтаракои хушрӯ. фақат WhatsApp қати кор мекунем. хоҳиш мекунем духтарако звонок занг назанен. чанд бор муроҷиат мекунем ки WhatsApp қати нависен. бо мебинем ки звонок занг мезанам. вақти холӣ надорам звонокои ҳамаи шуморо духтаро ҷавоб дем. WhatsApp-и ман да галасавои рӯй кунем бинависен. успед када ҳаматона ҷавоб метем. канали Коронтиҷи духтаракои ма бад ҳозир надорам. канали нави ман айне Коронсарой. метонен да ин муроҷиат кунен гапотуна. дар WhatsApp-ам Telegram-ам низ дорем духтарако. Telegram-да метонен бинависен. ина духтарако фасони бад ай дтарангай.